маъмурияти телевизиони Азияи шаҳри Хуҷанд коромӯзеро ки як навори кӯтоҳро аз ҷараёни машқи хабарнигорон расонаӣ кард аз давраи коромӯзӣ маҳрум намуд. ҳафтаи қабл навори кӯтоҳе бо намои хабарнигори ин телевизион Рамзия Сафарова аз студияи телевизиони Азия ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт ва шуру валвала барангехт. дар ин навор хабарнигор ҳангоми қироати матни табрикотии соли нави ноогоҳ дармонда аз даҳонаш як дашном садо медиҳад. در تلویزیون این یگانه رسمی برنامه کردیم از بین کارگران و همه وقت یادگیری ما باوری ما به بسیار دیگه همین چیزی که همین چند ثانیه همین باید توسط باید درخواست کردن و بسیار دیگه فقط کدام رو داخل وقت بود و همون وقت ممکن تنگ بود بسیار کوری علاقه شوری بود من همیشه همین масъулони телевизиони Азия мегӯянд ин навор танҳо аз ҷараёни омодагӣ ба сабт аст ва ба эфири телевизион роҳ наёфтааст.